Салом дӯстони азизу гиромӣ. Имрӯз берун ҳаво гирифтагӣ, берун 5 дараҷа. Имрӯз ҳаво хушрӯ, шамол не, ҳаво нағз гӯем. Имрӯз ман им субҳи саҳар кати хеста хӯрок тайёр кардам. Рости гап очам гуфтанд ки пюрею гречка карда рӯӣ кун. Лекин то ман вай кардам гӯем. Якта мурғ буд гӯем, почаи мурғ буд. То вай ҷӯшондум, хӯрока тайёр кардам, ҷоҳои ҷамъ кардам, телефон кардам, дадамда аллакай ваё рафтя. Телефон накардам манда. Баъд гуфтанд ки накун, ман худам мерам ай столовиё мехараму мебарам шуна. Бо гашта даруни ин ҳам шӯрбо кардиста будам. Баъд гӯшти мурға гӯем даруни шӯрбода андохтум. Вай кардистам, макарон шӯрбо кардистам, вермишел меандозам, ша ози ками дига ҷӯшад, камтар дига истад ва баъд макароноша меандозем. Макаронаш тез мепазадаста, барои ҳамин ай ҳама охирон меандозам. Ман саҳар киси плитаи тоза кардам, бобинен намак резондам, ҷанг мешад чи? Ва ман хонаҳои якбора пилисос кардистам, палисос не пилисос кардистам. Ҳама ҷоям ман инҷа хонаи нав тоза кардам, рӯбичин кардам ин хона. Ва рости гап вақте ки рӯбичин мекунам, пилисос даргирон пилисос кардистам ва сиёвуш ворада бастагия. Амхал фикр мекунам ки сиёвуш гиря кардиста, дод задиста, пилисоса мекушам, бо мебинам ки не оромия, бо дар мегирунам, пилисос мекунам. Да як хоная тоза карданда рости гап 2 бор мекушам пилисоса, 3 бор мекушам пилисоса. Ана мехали нависед кани шумо низ ҳамехала ҳастед вақте ки кӯдако хобанд пилисос мекунен. Вай хонам ки дараш пӯшидагӣ болошта якта аҷолча партам ки то ки овоза нашнавад сиёвуш ва бо дараша пӯшидам. Бо беҳаминам дилам хавотир яке овозаш набромадиста бошад мегум. Анам хеле дӯстони азизу гиромӣ, ҷоҳои порядок кардам. Мана ин черепахаи мо ҷимидеста. Нав аҳамият додам ки вай хурда як тарафи капустаи ҷои мулоимаша гӯем. Яке аз тамошобинон гуфтанд ки ай тирамо то баҳора хоб меран, яке ҳама хелай кайон вақти набиниша хобай. Хелоси ман вай хонаям якбора вай хонае кардаму хонае ки сиёвуш хоба, сиёвуша инҷа мебурам мехобонаму баъд вай хонае тоза мекунам. Ана хеле дӯстони азизу гиромӣ. Ана овозаш буромад. Берун ҳавои баҳор, барин ҳавои тоза, инҷа кадоми ва ҳави печкалок мекадай. ҳаво тоза, хушрӯ. осмона бинем, саҳариам хеле сип-сиёҳ буда осмон. Ин якта сим омадай бинен буда, сими калон. Барфу яхо об шудеста, чакар-чакар карда. ҷоҳои саҳари руфтян. Трезаи ман кушода мондагӣ ки то ки ҳавои тоза хона дарод. Сиёвуш инҷа мультик ҳагуфте тамошо кардистай. Ана мехелоз як бор хонаҳои вай бо пилисос мебум. Полои як бор тоза карда буром. Баъд тамом ози аввал гуфтам сиёвуша ишкамаша сер кунонум. Баъд ман макаронаша андохтам аллакай шӯрбоя. Трезе инҷа низ кушода. мана инҷа сиёвуша бинен чико карда. Ман ин хонаҳои ҷамъ кардам, порядок кардам, ҳама ҷои хушрӯ кардам. Ин тарафиём ина бинен чико карда сиёвуш. Иси броен кани бача. Иси броен тез дадаш омадан рафтем. Рафтем пеши дадаш равед. Вай рафтем пеши дадаш. Хе, рафтем. Рафтем. Бё. Тез абед кунем, ана дадашам омадан. Короя шудам, ҳама ҷои полоя шудам, тозаҳак свежи гӯем хона.
Nilüferxon Aysadik omadiyanım. Bia inja da monam didi siyovush apash inja da mondagiar garmak shavadon kamtar. In malima vay kadak. Dadasha sok zakaz kardak. Kampot ten guftem kampot tamom shida. Bo guftem paga mekshuyem kampot ne. Ba dadash guftan ki man khay vay meknumsha sok mekharumsha. Omonen kamtar garm shava va yaxay ay bernomaday. نه هداها کشوی نفته داداش با طاقت نکردن رفتن ای مغازین همینجا خریدن ما ما شب خرینگر بیارین کداکو خوب باشد میمونیم گرمک میشه با سحری میخورن حوزی گرفتین آوردین من سوک او اینجا دا منجونا نکمدر گرم شد تجی بلشایا با دوتا سوک با من دا سیمچکا آوردین سیمچکای قیمت گرفته نمیدونم این خیلی سیمچکا یکم برد نخوردم من 90 گرم پسته های افتاب پرست بالای پلیته دا مونن نه ایدرون سیمچکا نخلی چی برومده خوردنی من است چی باشد؟ очень вкусно вкусно пахнет هیچ پخنید نیست ایوه من تو da beni de kunda pahnet. Xasimchikosh xushru bidiyan kalon. Lemon khura. Oman tada mondum ku. Unja mose pust karda semchika khurda shtay. Raftem man nishontam shmoda man anja ay sadik noma omadagi hastay sevishda yago cham kishda bekhapran dod. Biyo inja mana. Rushnoyi biyo ay sadik imroz Nilufar omadag من список кати барои лавозимот барои садик ман ҷада нависондагӣ мана боварӣ дорам ки хонда метонен дафтар муқова барои дафтар ман динали игрушка сохтам кати пластилин малима дада да малима пластилин дада ман ҷадам нависондагӣ мана ябор сартем қалами оддӣ ранга варақи ранга картони ранга варақи снегурочка папка ширеш қаламтарушак пластилин қалами ранга волидони муҳтарам хушманде маводҳо аз ширкати дилфин харидорӣ шавад зеро маводҳои дигар ширкат сифати паст дорад ва дар давоми соли хониш зуд фарсуда мешаванд хай пага харид мерем хай ман вай недовольни негӯям нағз ки амхал чизо кати кудако сару кор мекунанд садикда машғул мешанд нағз барои ҳамин пагоҳ мерем мехарем дадаш рафтам ки рафта харен худатон агар ки ба фикрам намерам худшон тоқа навистам ябо нависем пага да Нилуфар да якта сумкача мегирем дар нашта при дафтар қаламу ручка бо пластилин да пластилин чтобы бозди кунанд бо антисептик салфетка палфетка хеле чизо бо я буро ҳамаша харид да микроб доштай ки гуфтак микроб дорад малима меня научил да молодец ҷон молодец мана ҳаминоя метием Нилуфар гирад барада мана миваяш кати қалам гира кашка дирнаш мана при қаламай қалами ранга тачилка дорад қалами ранга тачилка дорад барои ҳамин хотир мана қалами оддӣ низ дорад деволода менависад сиёвуш бозӣ кунад ҳаминои ҳамаша қаламошро тез мекунем хушроҳаку дастиса метием қаламои нағза нахе қаламои бад нестан качествениян ман иное 12 сомон харида будам 10 сомон харида будам умуман гӯем хонада истифода намебарад шавқа барои ҳамин хотир вай мекунем ҳаминое метимша барад хайр
Яму ваяшкати, пиналашкати. Вая мебарен фломастер, уша мебарен. Ваяш мегрем. Чмегуем. Бумага мегрем шат, цветная бумага, цветной картон. Сашда. Все уж мучбы, вайтуна таркардин футболкатуна. Я Аллах, бизурма алқот монда гастам, гарм шавад, бад куда ужинтя, бад учу кардан дар кор. Як гала либос барои учукай. Манам дӯстони азизу гиромӣ либосҳои учук кардам. Қариб 70-80% либосҳои кӯдако. Биё якта ҷудона. Аввал ини сиёҳуша мекушоем исто. Якта мемонем. Оста. Куда мемонам? Хашмон аст ки чоя монен ма. Не, ман аст ки чо намемонам. Ҳамаилиш монен. Аккуратна фақат. Анам хел дӯстони азизу гиромӣ, шавҳарам имрӯз барвақт омаданд, чӣ хел шуда? Ҳозир ужин мекунем. Барои ҳамин пеш аз ужин кардан гӯем хайрхуш кунем ҳамин кати видеои ба охир расонем. Ями сиёҳуш компот гуфта. Бас хай гӯ ба компот штим. Компот. Хай гӯ ябор. Хайгу бадбеча. Хайгу. Бад компот бадбеча. Хай апа шапка пушондаша сиёҳушда. Нам хел дӯстон хайр то пагоҳа. Хайгу сиёҳуш. Дар паноҳи худо бошен тамошобинони азиз. Хайр. Ма инша гир панҷамо.